ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони меҳрубон, айни ҳол мо қарор дорем дар анамин бозори Корвон рӯбарӯи 10 дарвоза и тарафи Миражай ана дуюм этаж. Дар инҷа дӯстони азиз вай мефурӯшанд ҳар намуд матрасҳо мефурӯшанд барои диван, барои диванҳои калон, барои диванҳои ягодама. Баъд мебелҳои беҳад зебои арзон доранд. Озимо анамин номерои рақамҳои анамин телефона шумо гиред, дар ёд нависед. И рақамҳо ҳам вайбер дора, имо дора, ватсап дора. Марҳамат, озима дарун медаром. Анамин мебелҳои амёра нархоша худшона нишон метиҳам. Баъд чизе ки ба шумо писанд меояд ба анамин рақамҳо занг занед, дархост кунед, пурсед чизере ки нафаҳмидед, аниқ кунед он нархҳое ки шумо нафаҳмидед. Баъд ё метавонанд ки бисёр мебелҳо ҳамин аз як мебел чанд ранг доранд, бо дигар фасоноша ба шумо равон мекунанд анамин тавассути ватсап ё ки имо суратоша шумо метавонед анамунора бинед, баъд интихоб кунед, заказ кунед. хулоса ана ҳозир мо ворид мегардем ба дохили анамин бино, баъд нишон метиҳам ма шумо да чӣ намуд мебел дар инҷа фурӯхта мешавад. ана дӯстони азиз, ана ин гарнитура бинед, спальни гарнитура бинед, чӣ қадar хушрӯвай. Королевский диван дора, оина, дута тумбучка, баъд шифонераш. Нархи дивани Королевский 6000 сомон ай дӯстони азиз. Ана марҳамат, хоҳишмандое ки мехоҳанд омада харидорӣ кунанд ба анамин рақамҳо занг занед, рақамҳое ки ман гузоштам саршавии видеода. ана бинед, ана ин намудам ҳаст. шахсое ки мехоҳанд омада мустақилу нақшон аз наздик бинанд, пас чӣ хеле ки озима гуфтам 10 дарвозаи Корвон, рӯбарӯи 10 дарвозаи Корвон и аз тарафи Миражай дуюм этаж. ана бинед, ана миноям хушрӯан Королевскийро бинед 6000 сомонӣ. ана фасоношам ҳаст. ана ин моделош, агар кадом нархира нафаҳмидед, кадом нархира мисол нофаҳмо боша ба шумо метавонед ба ана вай рақамҳое ки ман мондум занг зада аниқ кунед. ана ин намудаш бинед байнда чӣ дора, серван дора, стенка гиай, шифонеруш бинед, аз ду тараф шифонер дора, байнда боша стенка. хулоса анамин намудаш 6500 сомон. 6500 сомонӣ. хоҳишмандо ана омада тамошо кунед. бисёрам хушрӯвай. кожаош ҳар намудаш ҳастай. болову поёнаш бинед ира кожаяй. сифатҳои кожашам, сифатҳои анамин тахтоошам дар дараҷаи аълоя, беҳад хушрӯвай. баъд ана ин намуд матрасҳо ҳастай дӯстони азиз. касое ки матрас пурсида будед, ҳозир барои шумо матрасҳоро нишон метиҳам, нархоша гап мезанам, нархҳои матрасҳои калони дуодама, баъд ягодама. ана инҷа бинед дӯстони азиз, шахсоне ки диван пурсида, диванҳои ягодама, анамин намуд диванҳо 850 сомон, ино ягодамаянд. нархошон 850 сомон. доставка, установка то дар дохили шаҳр бепулай, анами худшон бурда дар хонаҳои шумо ҳамин чиза вай мекунанд, ҷамъоварӣ карда мемонанд. анамин фақат 850 сомон суми анамин диванамети тамом. и ягодамаяй. дигар моделошам ҳастай, дигар фасоношам шумода пешниҳод мекунам. ана марҳамат, ана ин намудаш балхай, пуштакаш балхай, ана ин намудаш кожаи сафедай. аз ино ҳама рангаш ҳастай, ҳама моделиш ҳастай. шахсое ки мехоҳанд бо интихоби дигартар кунанд, пас шумо занг занед ба номерои мондагӣ, ба шумо равон мекунанд суратоша. ана ин балхорам, ана ин материалорам бинед, ёям рангош ҳастай. шумо мисол мехоҳед ранги сиёҳ ами дархост кунед, мехоҳед рангҳои мисол сафед ё дигар, ба шумо анами мувофиқи дили шумо, мувофиқи таъби шумо анами чира дивана сабират мекунанд.
баъд доставка мекунанд. Ана ин матрасҳои медицинскиро бинед, як одамаву ду одама дорад. Завод ира бинед дӯстони азиз, 4 сол гарантия додагиай. Агар шумо ози ҳамин матрасҳои як одамаву ду одамаро харидорӣ кунед, ана бинед ранги курпача и ҷамъ мешава, ҳичи намешава. Бинед вақте қад мекунанд, и 500 сомон як одамаш, 4 сол гарантия дорад. Метиҳанд агар ҳамин тӯли ҳамин 4 сол дар ягон чи шава, шумо метавонед ки занг занед, омада алиш мекунанд. ҳамин матрасҳои шуморо ба матраси нав алиш мекунанд. Вале ино сифатшон хубай, ино вай намешава, безеб намешава, мисол намедроя, пачақ намешава. ира бинед ранги ҳамин адиёлу ранги ҳамин курпачая. Ино бисёр ҳам матрасҳои нағз хушрӯ, як одамаш 500 сомон. ози ман калоншам ба шумо пешниҳод мекунам, калонашам бинед. баъд касое ки мехоҳед бигиред, дархост кунед, хоҳиш кунед, баъд дар анамунҷа ба шумо равон мекунанд. ино гулошам ҳастай, ҳар намуда гул доранд. ино ана ин намуда бинед дӯстони азиз, ана анамун матрасҳои калони дуодамая. матрасҳои калони дуодама аз 900 сомон оғоз меёбад нархаш, то янамин вайша мебинам 900 сом, 1000 сом. и янамин размери ҳамо дивана шумо гап мезанед, ба размери ҳамин дивани шумо ҳамира сохта ба шумо равон мекунанд, бурда мерасонанд. нархошон 900 сом, 1000 сомон. анамин матрасҳои вая медицинскира. анаи дӯстони азиз, анаи вая шифонери як одамае ки шифонери тоқае ки пурсон шуда буданд. марҳамат, анамин шифонеро ҳастай. дар инҷа шифонер аз 1000 сомон оғоз меёбад, бо ҳаст 1500, 2000. ана бинед дӯстони азиз, и анамун матраси 1000-1100 сомонаяй, 900 сомонаяй, и калоношай. бинед инами матраси калонам ҳеҷ чиз намешава ҳангоми анамихе қат кардан, ҳангоми ҷамъ кардан. ҳамин матрас беҳад ҳамин сифати хуб дора, бо шакли пешинаша мегира. ана бинед 4 сол и гарантия дорад. дар инҷа навистагӣ ҳастай. ана инҷа рангош ҳаст. ҳамин матрасҳо ҳархела гул дора, ҳархела ранг дора. касое ки мехоҳед рангҳои ториктар, марҳамат, хоҳиш кунед. ана бинед анамин толори мебила бинед, дар инҷа интихоб беҳад васеъ аст. ҳама намуд мебило ҳастай. шахсое ки мехоҳанд омада харидорӣ кунанд. ана ин тараф бинед мебилои сафед глянс ҳастай. 6000, 5000, 7000 нархошон ҳар намуда ҳаст. диваношонам ё хушрӯанд. шифонерошон купеяй, диваношон королевскияй. нархошон 5000, 6000, 7000 амхе. ана и 7000 янами коричневие ки шумо мебинед, и диванаш ҳам калонай нисбатан ба дигарош. баъд ами сифаташ беҳад нағзай. шифонершам хубай. ана ин намуд фиолетови ҳастай, глянцевияй материалаш, анамин тахташ глянцай. баъд и нархаш 5000 сомон дӯстони азиз. ози ман шумода нишон метам. анамо пуштаки диван балхай. шифонерошам беҳад шифонерои хубай. 6 дара. ози ман бо пурратар карда нишон метиҳам. пешниҳод мекунам шумо бинед дӯстони азиз. ана ҳамин пуштаки диванай. бинед ки материал кашидагиай. ана ин шифонераш. и шакли даршкушодагӣ, мисол бинед ки аз ду тараф шифонер дора, аз байн бошад, и полка дора. аз анамин модел бо сафедошам ҳаст. агар шахсое ки хоҳанд рангҳои сафед, марҳамат, занг занед, ба шумо сурат равон мекунанд. баъд анамин омада интихоб кунед. чӣ мебел, чизе ки шумо интихоб мекунед, харидорӣ мекунед дӯстони азиз, дар дохили шаҳри Душанбе
доставка, установка беплай, яъне ки то анамон хонаи шумо бурда анамин чизоро ҷамъоварӣ мекунанду ҷобаҷо мекунанд беплай дар дохил анамин пули ҳамин мебел